оҷонсии назорати маводи нашавар мегӯяд, дар соли гузашта 4 корманди неҳодҳои қудратии Тоҷикистон бо маводи мухаддир боздошт шудаанд. Шавкат Камолиддинзода, сардори раёсати тафтишотии ин ниҳод гуфт, 3 нафари онҳо кормандони раёсати оҷонсӣ дар вилояти Хатлон буданд. از 4 نفر 3 نفرش کارمندانی وزارت کارهای داخلی میباشند، 2 نفرش کارمندانی در ولایت خطران قرار داشته، 1 نفرش در ولایت مختار کوهستان بدخشان، 1 نفر کارمند مقامات وزارت، این کارمند قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی میباشد. این امور در حال رسما بیان می شود که 19 январ президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаласаи шӯрои амнияти Тоҷикистон кори мақомоти қудратиро дар вилояти Хатлон сахт танқид карда, чандин роҳбари онҳоро якбора барканор намуд. мудири оҷонсии назорати маводи нашавар Самад Зафар ин танқидҳоро дуруст шуморид. дар ҳақиқат камбудиҳо аст. дар якҷоягӣ бо тамоми кормандо кӯшиш мекунем ки камбудие ки дар соли 2023 буданд амро бартараф кунем. аммо Самад Зафар дар мавриди камбудиҳои соли 2023 тафсилоти бештар надод. ба он ки расонаҳои хориҷӣ доштани наздикони мансабдорони воломақоми Тоҷикистонро дар тиҷорати маводи мухаддир зикр мекунанд, Муқбилшоҳ Муяссар чунин гуфт. вобаста ба ин мо чизе ки қайд мекунанд дар рӯзнома ягон далел надорам. мо танҳо масалан тибқи қонунгузори ҷумҳурии Тоҷикистон шахси айбдор дониста мешавад баъд аз ҳукми суд ва ин хели масъаларо мо ягон чӣ гуфтанам надорем, ҳуқуқи баҳодию гуфтану дигарам надорем. ҳамзамон оҷонсии назорати маводи нашавари назди президенти Тоҷикистон аз афзоиши қочоқи маводи мухаддир аз Афғонистон изҳори нигаронӣ кард. ниҳоди мазкур дар поёни солҳои 90 дар доираи ҳамкории Тоҷикистон бо созмонҳои байналмилалӣ барои пешгирӣ аз вуруди маводи мухаддир аз Афғонистон зери ҳокимияти Толибон таъсис ёфт, ки то соли 2022 аз сӯи Созмони Милали Муттаҳид маблағгузорӣ мешуд. аз соли 2023 ба ин сӯ ин ниҳод аз буҷаи Тоҷикистон сармоягузорӣ мешавад.